меъёри динамикӣ чист? Ин имконияти навест, ки дар он меъёри корти саломатон вобаста ба муддати интихоб кардани насия тағйир меёбад. Ҳамчун меъёри асосӣ меъёри 3 моҳаи шумо дарҷ гардидааст. Агар муддати дигарро интихоб кунед, мисол 6, 9 ё 12 моҳ, меъёр вобаста ба он иваз мешавад. Инро чӣ хел истифода бурда мумкин? Барои фаҳмидани он, ки меъёри максималии шумо чӣ қадар аст, ба алифбо даромада, дар бахши салом ба воситаи тӯкмача муддати максималиро интихоб намоед. Қисмати муҳим: агар дар мағоза шумо QR рамзро скан намоед, дар он ҷо муддати аз ҳама дарози бе комиссия нишон дода мешавад. Масалан, дар Вайкики метавонад то 3 моҳ бошад, дар Валнат то 12 моҳ. Хулоса аз шартҳои мағоза вобаста аст. Агар бо шартҳои мағоза розӣ бошед, меъёратонро тафтиш кунеду ба роҳат харид кунед. Масалан, меъёри 24 моҳаи ман 9000 сомонӣ аст. Яъне дар мағозаҳое ки насия ба муддати то 24 моҳ пешниҳод карда мешавад, ҳамон вақт 9000 сомониро истифода карда метавонам. Дар дигар ҳолат ин маблағ вобаста ба муддат камтар мешавад. Аз худатонро дар алифмоби тафтиш карда метавонед. Саломат бошед.